салому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. бародарои аҳли ислом, аллоҳ ҳифзон кунад. аз Абу Саиди Худрӣ разияллоҳу анҳу ривоят аст ки Расулуллоҳ саллаллоҳу алайҳи васалам фармуданд, чӣ гуфтанд? Хуб гӯш кунед бародари азиз. мега вақте ки шумо мебинед як мункарота, як гуноҳа, вақте ки мебинед, шумо мега бирем бо дастҳотон мега манъ кунед, намонед ами гуноҳа. агар мега бо дастҳотон натонистед, мега бо дастҳотон натонистед, ба забон гап занед, бифаҳмонедшона, бигӯшона ки мумкин нест ами кор, бародари азиз, нака ами гуноҳае. мега вақте агар бо даҳантам ки бо забонтам ки натонистӣ, мега ба қалбат бадш бин, нороҳатша мега. агар коме ки мега ин кора кард, мақсад ҳадди ақал ами ахиронгишам ба дилет ки бадш дидӣ, ин ҳам як зарраи ай нишонаи имондорид, бародари азиз, мақсад гувоҳӣ медиҳад ки камтар имонам ҳаст дар вуҷудат. Лекин агар ами ҳар сера агар аҳамият надодӣ, нигоҳ накардӣ, диди як аз гуноҳ кардиса, бугӯш